лола мегӯянд ки тӯи арӯсии шумо як ҳафта монда буд ки отказ шуд. Шумо бо эмфави нахоҳам хеле саволо нависем. Чӣ навиштагӣ аст? Баланд мехонед? Не, я не буду это читать и отвечать не буду, конечно же. Хеле савол эмфави буд ба дар эмфави. кишвари мо ҳама мешиносад. Шавҳари ҷаном кис. Уи! Вот это вопрос, вот это Саволи вопрос. аҷиб. Просто надорум одаме ки бипурсам маро ёрдам бития. Я фарзанд Ту дорам. бовар мекунӣ ту панҷум одаме ки ба пеш ман мебиёи пул мепурсӣ? Ман наметавонам ки ба кадоми шумо бовар кунам. Не, мада пул натем. Мегум ку ба дорухона бирем, мада ҳамин доруро гирем тем. Касба ай мо сар ширка мекор. Ай Бале. блогера ҳамин Ноз, Ҷонон, Лола, се шарманда YouTube мегуфтан мора. Мо ҳамин кора сар кардем. Телефонам зарадаш нест. Ай бу мардак бура пурс. Шапай ма пурси. Чӣ ба мардак? А чӣ бай ма? духтари хушрӯ гуфтӣ дар назарам. занҳои меҳрубон, гулдухтаракон, донишҷӯён, ҳамаи шуморо азизахон ба кори иловагӣ тариқи телефон ба яке аз ширкатҳои беҳтарини Турсия ки бо номи Эрсак дар Тоҷикистон командаи кори худро бунёд карда истодааст, даъват менамоям. Компанияи Эрсак дорои 43 сертификати байналхалқӣ дорои сертификатҳои ҳалол мебошад. Ҳамаи маҳсулотҳои ин ширкат бе химия ҳалол буда ба саломатии мо шумо фоидаовар аст. Компанияи Эрсак дорои як каталог буда шумо метавонед танҳо аз рӯи як каталог кор ва фаъолият кунед. Ин компания нисбати дигар компания фарқияти калон дорад. Шумо барои ҳар як харидатон соҳиби 4-5 туҳфа мегардед. Ҳамчунин статусатон намеғалтад, боз балои шумо ҳам намесӯзад. Агар шумо 200 балл ҷамъ кардед, шумо ба гурӯҳи лидерон мегузаред ва дигар балл ҷамъ кардан лозим не. дуруд тамошобини азиз, мутмаинам хубу бардам ҳастед. аз кадом кунҷу канори Тоҷикистон ё ин ки аз дигар давлатҳо моро тамошо доред, як саломи гарм баҳри якояки шумо. барномаи мо унвон дорад чеҳраи Инстаграм ва шумо мебинед дар навор ки чеҳраи Инстаграми мо кист. барномаи мо меҳмон дорад ва он ҳам бошад хонуми бисёр ҳам шинохтаи интернет, оне ки ҳамагон дар интернет ҳамеша чашматон меафтад, наворҳои ҷолиб мекунад. замони шӯру валвалаи ӯ дар интернет ҳамтон надошт. биёед шинос мекунем. Лола Файзуллоева, блогер ва яке аз зебосанамҳои интернет. хуш омадед. Раҳмати калом. чӣ ҳол доред? хубед? Шукри худо да. аудиторияи мо шуморо зиёд дӯст медоранд ва суҳбатҳои шумо, чақчақҳои шумо хеле ҳам писанд аст. аввалан пайғоми шумо? Раҳмат, ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. Я рада, что я вам нравлюсь. ташаккур ва ман шартни барномаро ба Лола мефаҳмонам. дӯстони азиз, дар ёд дошта бошед, мо қариби 1 сол пеш, 1 сол зиёд барномаи рӯбарӯ доштем. дар барномаи мо рӯбарӯ бисёр меҳмонҳо, чеҳраҳои шинохта меҳмон гаштанд. шарти барномаро ман ба онҳо мефаҳмонидам. яъне дар ин ҷо 10 то мактуб аст. мактубҳои ба қавле саволҳояш коғазпеч аст ва дар ин ҷо миёнбанд кардагӣ ва ба ин саволҳо Лолабону ҷавоб медиҳанд. саволе ки ба Лола писанд нест, ҳангоми кушодан ҳақ дорад ки тариқи анамин зажигалка оташ занад. саволе ки ба шумо писанд аст, метавонед ба чашми тамошобин посуху гардонед. Хорошо. фаҳмидед шарти моро? Да. ин саволҳоро фақат шумо ҳақ доред. кадомаш ки мақсад хонданаш мушкил аст, ман ба шумо кӯмак мекунам. ман дар ин ҷо фақат дам мегирам, шумо ба саволҳо ҷавоб ҳам мехонед, ҳам ҷавоб медиҳед. Зурур. хуб аст ва биёед аввалан инро шурӯъ мекунем ва ба Лола пешниҳод мекунам ки аз мактубҳое ки дар пешаш мегузорам як то кушода саволашро хонад. марҳамат. бисмиллоҳ. хайр. натарсида. ҳамаша хутон кардагӣ, на? албатта албатта. Молодец. лола мегӯянд ки тӯи арӯсии шумо як ҳафта монда буд ки отказ шуд. сабаб чӣ буд? Якумш это друг, это неправда. И хеле ситуация вообще дар зиндагӣ маштаги нест. домод ба шумо писанд набуд ё ин ки байнатон нофаҳмӣ шуд? Набуди хеле кор вообще. яъне ин овоза аст. Да, это вообще неправда. чӣ хеле мо шунида будем ки шумо чандин номзадҳоро отказ кардед. ба кадом хотир буд? Нет, такой мешид ки ман отказ кунем, хеле не ки ба ту я қарибиён мара отказ кунам. Хеле кора набудагӣ. Мешид ки просто одам худ меша, ман ба худ мегӯям хайр. шумо дар умум гуфта метавонед ки духтаре ки ҳамин ҳолат ба сараш меғалтад, як фоҷиаи бузург дар сараш меояд. яъне ки ҳангоме ки домод отказ мекунад, барои ӯ як фоҷиа мешавад. рост аст? Да, конечно, як ранги як удар меша. Чӣ хеле? Як стресс. Стресс, бале, испытать стресс. мекунад одам, барои ки
Ну, это и неприятно, и некрасиво, и лично дохтарои тоҷики мо бисёр насчёт туй, насчёт вай хеле нозук ҳастанд. нозукан, они слишком сахтшон мерасад хеле кор. И даже не только духтари тоҷики мо, даже до Авропа ам хелаки. Домод как отказ кнае туй, меган ко под венцом оставил невесту и ушел. Як беҳурматия, як духтарон ба худ намеоянд. Намеоянд, лекин уже более ҳушёртар мешаванд. Ташаккур ва худо кунад ки ин овозҳо беасос бошанд ва биёед ба мактуби дигар назар кунед. Хорошо, беса анҷа бигирем, охир бигирем дигар. Тарсидед? Так красиво, блин, как шумастагия. Ой. мактубро лолабону мекушоянд. Чаханави кардем. саволе ки дар дохилаш аст ҷавоб мегӯянд. саволе ки писанд нест шумо ҳақ доред оташ занед. Бихонем. лолабону ба ман ҳавола кардам ва ман мехонам. номам Аршод. Аршод. Таҷикский мия? Нет. Ном гадо? номам Аршод. аз мазори шарифи Афғонистон мешавам. мазори шариф Всё. вилояти бузург дар Афғонистон аст. айни ҳол дар Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат зиндагӣ мекунем. чӣ мешавад ки бо Лолабону хонадорӣ кунем? посухи ӯро интизорам. чӣ ҷавони афғон ошиқи шумо шудааст ва мехоҳад бо шумо хонадор шавад? посухи конкретни шумо. Спасибо, ну приятно, что дам. номашам зебо Аршод. Да, хеле комментарий монда буд, а где ёфта не мактуб равон кардааст ки ҳамин савола ҳатман ба Лолабону пешниҳод мекунед. Вот. Раҳмат барои стараниётон, но ма ҳоли фикри шавҳар кунӣ. да надорам шукр. Всё камтар мада вақт дар кора ягон ясов. не ӯ мақсад тоҷик нест. духтар конкрет набояд посух гӯяд ҳа ё не. Не бахшиш. Аршод ба шумо сабр мехоҳем. Лолабону пешниҳоди шуморо қабул накарданд ва дар пеши тамошобини мо яъне ки изҳори муҳаббати шуморо беҷавоб гузоштанд. Намеранҷеданд. ташаккур ва ба мактуби дигар назар кунед. Соза қафо вай мекадай савой соз меброд. Ой, иш дигар хела. Ин дилакш нест? шояд дилакаш дар он рафта бошад ҳангоми навиштан бастан. Мне так приятно вот эти бантики открывать. Да, вот видишь. саросимагӣ ва кане бинем чӣ навишта шудааст. биёед таша худатон хонед. ҳола барои хушбахтиро ёфтан чиҳоро аз даст бояд дод. бояд дод? бисёриҳо барои хушбахтиро ёфтан аз баҳри чиҳое ки намегузаранд. яъне ки як хел духтарҳо мехоҳанд ки соҳиби хонаву дар бошанду барояшон муҳим нест ки вай марди ҷавон аст ё ки зан дидаву дониста мегиранд. яъне барои хушбахтиро сохтан онҳо аз баҳри андешаҳои худ мегузаранд. Тую хеле чиза. мехоҳанд ки як домоди бошад ки 50 сола бошаду пулдор бошад. шумо метавонед ки мақсад аз баҳри ҳаёти худ аз баҳри дӯстдоштаи худ гузашта бо чунин мардум оиладор шавед. Не ма дами савози хорошо отвечу. ма хидма соз медонам да ма чӣ хеле одам ма не ма наметавонам пулу мола нигаҳ карда чӣ хел ай наздидам например рӯ гардонмо ба аммо тарафи вай брам нафс. яъне шумо тасаввур намекунед ки дар оғӯши як марди калонсол бошед. не оф тоба. дар ҳақиқат мо бовар кардем ки Лолабону аз ин чиз ҳазар доранд ва ҷавонҳоро дӯст медоред. бигзор дар тақдири шумо ҷавон бошаду пулдор бошад. ҷавонҳоро дӯст медорам. Кабда ма ҳама ҷавонҳоро дӯст медорам тоба. Нет, я имею в виду то, что наздида я выберу любовь. да беҳтарин ҷавоби дандончикани Лола ҳамин буд ва мо ҷавоби ӯро рад карда наметавонем. марҳамат. Ой, как я это люблю. Бисмилла. Нақшбозет, нақши зани бадрашк. аввалан нақши зани бадрашк. дуюмаша баъдан рафтем. Димша? дар ин ҷо 4 намуд нақш гуфтагӣ аст. шумо як то иҷро кунед ки аз одаи кадомаш хубтар баромадед. Хай ма. нақши зани бадрашк. Я так ревнивая. да По природе. Лола. Чё хуб нақс? нас раҳмат худа чӣ хел? Раҳмат коро нақс гузашт. ин қадар занг задӣ тинҷӣ буд? Ягон чӣ хӯрдиш? хош камон сер. шукр.
ма рӯз дар рӯз ҷа овқот бикун ҳаракат кун занг зам 10 боро занг зам чима намебарборӣ пешава ҷуроҳон буда ман чӣ хел бардорам а смс написать нельзя вақт набуд серьёзно конечно вақт набуд ну тамом кам диққати ҷурот мешини ужин мекунӣ обед мекунӣ либосотам бар ҷурот душанаи сипас итагизалаяе беҳтарин ва дилдуймашро хонед я ревнивый человек мегум нақши духтари шармгин занак чизе ки дилат мехоҳад ман иҷро мекунам имрӯз настроениям чотка магазин барам либос гирем тангаву тилло гирам пул диҳам да зур ва нақши сеюм нақши зане ки дар чӣ кӯча аз мардум пул металабад вӣ ин бениҳоят мушкил аст на ҳар зан аз удаи ин кор мебарояд чӣ хел як касро гӯӣ ки ба ман пул диҳ чӣ қадар бояд аз баҳри виҷдон гузарӣ лола шумо метавонед ки нақши як лаҳза ҳам бошад нақши ҳамон зане ки ба назди як нафари дига меравад бо як чӣ мегӯянд бо як ҳаяҷон бо як сад чизораву таваллуд дар дилнаш баъд мелад мегӯяд ки ба ман ягон чӣ тие шумо ҳамина бозида метавонед акаҷон мебахшем як хизмата ёрдам додам метавонед нафаҳмидам фарзандам тасб кардааст касал ба хона ма ягон ти надом ки як доруш бихарам чӣ хел бовар кунам не ба ма пул натием просто ба аптека мерафтем ам дорура мехардем ма просто надорум одаме ки бипурсам маро ёрдам бития я фарзанд ту бовар мекунӣ ту панҷум одаме ки ба пеш ман мебии пул мепурсӣ ман наметавонам ки ба кадоми шумо бовар кунам не ма да пул натием мегӯм ку ба дорухона бирем ма да ҳамин дорура гирем битием ман надорум ам мусулам ки ам дорура бихарам тасби фарзандам фурӯям майлаш рафтем хушхабар дӯстон шумо дар русия аз надоштани ҳуҷҷат танқисӣ мекашед ман ба шумо як бародари тоҷики худамро тавсия медиҳам ки дар он ҷо студентский билет тайёр мекунанд ва ин мушкили шуморо дар тамоми минтақаҳои москва яъне шаҳрҳои русия ҳал мекунад ватсапе ки дар рӯи экран мебинед самир ҷумахонов аст ӯ дар як муддати кӯтоҳ ҳуҷҷат тайёр карда шуморо аз ин мушкилӣ раҳо мебахшад сину сол муҳим нест агарчи зан аст ё ин ки мард аст бемалол метавонанд муроҷиат намоянд бо ҳуҷҷати омода кардаи самир ҷумахонов шумо метавонед ки як сол дар ҳудуди шаҳрҳои русия орому осуда гардед нафароне ки дар шаҳри москав ҳастанд метавонанд бемалол аз дасти худи самир ҷумахонов ҳуҷҷатҳоро гиранд рақамҳо дар рӯи экран аз номи канали меҳробро гап занед ба шумо скидка мекунад дар ҳақиқат ӯ аз ман пул талаб накард балки анамон дорухатро нишон дод ки ба назди аптекачӣ равем ва сеюмаш чорумаш карон шидам чӣ қадар вазбин будам да реально нақши духтаре ки чӣ катагӣ мекунад як мояшро ба исм мепартия баъд дигашро ба исм мепартия мепесонад катаги бачо ҳамон нақша бозе духтари хушу соат чанд надори соат телефонам зарадаш нест а ягон мардак бура пурс шартаи ма пурсӣ чӣ ба мардак а чӣ баи ма духтари хушу духтӣ дар назарам шояд соат баҳона мешавад ки ману ту шинос мешем не духтари назарбаланд метобӣ бараҳадра сепешкаи гардан ба гап нест дар ҳақиқат аз ин уҳдаи ин нақш баромада ва тамошобин дар комментария менависад ки дар кадом нақшаш лола хубтар бозид биёед конверти дигарро 4 конверти дигар мондааст бисмиллоҳ хай бинай посерединке возьму марҳамат вот это дело я люблю ой руска пеши бахт он бастагӣ да як борбак шуда нашуд бисмиллоҳ открой я боюсь всяких вопросов хеле салом хидлай мекунам шавҳари ҷаном кис уй вот это вопрос вот это саволи аҷиб чун шумо қатъи ҷонон ҳамкасбен ҳамкорен дугонаен дӯстен ва шояд шумо донед ана ма правильно раскадам наконец о ёфтам ҳамқа гуфтам метавонам ки ман намедонам ман зиндагии дига одамда неинтересуюсь хеле вай надом чӣ меган интерес ки бифаҳмам ки чиай зиндагии худам до того красочная ки мне ни до кого агар шумо мабодо шавҳар кардед ҷонон меҳмони барномаи мо шавад аз ӯ пурсон шаванд ки шавҳари лола кист яки ду ангал гӯяд умона хай ҳар одам кори худ шавад ман лично хеле одамам никак-то яъне ки аммо главное аммо одам худаш хушбахт это главное барои ман тамом дар асл медонед кист
Нет, я не лезу, не спрашиваю, не интересуюсь. ташаккур. ва конверти дигарро мегирем. хушбахтона ягон конверт насӯхтам, ба хотире ки лола мефаҳмад ки ба ҳар якташ ҷавоб гӯям. марҳамат. Меги дар ҷои кор кам гап мезанам. гиреҳ ба нағалтад буд. имсолам туи шуморо нахӯред. орзуятон расидед ё ягон чӣ ба хоҳиши дили шумо нашуда истодааст? Мара дар зиндагӣ ягон чӣ осон намеғалта ба даст. Я всего сама добиваюсь. Ёқати мегзарам, мегӯям ки меғалтам, мехезам. переживат мекунӣ? Ман фикр мекунӣ? ман ҳама рӯз дорам хеле мебинам дар любой ҳолат, дар чӣ дар сёмка, чӣ дар ягон кори во всём, во всех моих делах ҳам хеле ман дар ба осони хеле одамо дар меғалта ба осони ҳамон чиз. Ман дар намеғалта. Лекин ман чӣ мегӯям рӯ ҳафтода намешам. Я духам не падаю. Баро ки камтар аз ислом гап мезанам. Худованди карим мега ку чизе ма бандаш пурса ма ҳамура чӣ амуа метем ба бандаи худам. Барои ман фақат ай худо мепурсам. Ҳамин корум нашид дар намозум мехонам вот прошу Аллаха што ба му орзум мара бирасона и не шукри худо дерам бишава ку хат затянется это но ма ба му орзу мерасам. беҳтарин бигзор орзуи лолабону ҳамеша амалиёбанд. як ташоман кушоям. Майда. Барои аҷиб тофта истодааст. Инро бубинед тамошобин чӣ хеле ҳам бандикои хушрӯ. ана шуд. савол чунин аст. тасаввур кунед ки моиндар мешавед. моиндар медонед я? Да. хислати бераҳмӣ доред бештар ё ин ки меҳрубонӣ ву ғамхорӣ? росташро гӯед фақат. 90%-ро баҳо медиҳанд ки одамони ҷоҳилу бераҳм ҳастанд моиндаро. шумо дар зиндагӣ агар моиндар шавед бераҳм мешавед? Не. Почему не? Помню, как удами я такой человек, который даже беру пиягча миём хона медрум калониш мекунам. Дилсӯзак. Да, ма ганда одами дилсӯзам. Ма уже чӣ гум чо ма ози пишак гуфтам, баро ки пишакам вай фаридаги худоай, вай майдака, чӣ қакай. Яхе одам шатақат мезана пишака да берун биран. Любой ами ҷон дора, лекин ма ҳамин дилам месӯзад. Ҳамин чизи майдарам дил месӯзад. Медонам ҳеҷ хеле на авқотро ба даст оварда метавона. Ҳеҷ кор карда наметавона. Кӯдакам также сравнительно бигирем. Вай гунаҳгор нест, ки например ки очаш партов ё очаш мурд. Наоборот, агар як сағирара сарша беган дастмол кунӣ, калон кунӣ, бо чанд қа худоро хуш меояд. Ма одам дилсӯзам. ташаккур. як конверти дигар мондааст. лолабону марҳамат. оташ намезанед, ваъда медиҳед? Не, боз мебинам чи охи. Наз намебинам хеле чӣ кардана. Ман кӯдаким дар аловозиро дӯст доштам, дар натем. ҳозир ба не? Да, ма уже давно не играю с этим. Мехонем ба шумо бо эмфави. Нахоҳам хеле саволо наистем. чӣ навиштагӣ аст? баланд мехонед? Не, я не буду это читать и отвечать не буду, конечно же. эмфави дар кишвари мо ҳама мешиносад. ҳама рӯза роликҳои ҷолиб мекунад. ҳамроҳи шумо ролик карда буд. шояд овоза аст ин гуфтаҳо. Конечно, ҳар одам ҳар фикр мекунад, дигар наистем. Ма ба ин савол ҷавобам наметавонам. тамошобини азиз, нафурди савол. шарти барномаи мо ҳамин буд ки агар ки кадом саволе ки ба лола писанд нест, ҳақ дорад ки онро оташ занад. ва дар он ҷо чӣ навишта шуда буд, мо низ намедонем. аз ҳамин сабаб аз баҳри савол мегзарем ва дар он ҷо шарти дуюми барномаи мо 10 саволи дигар ки бояд лолабону каротки ответ кунад. омодаед? Да. Камтар букши бахшишам. Просто ма дар савола назнам. ҷавобшон додам. ташаккур. ва савол ҳамин аст. лола, мегӯянд номи асосии шумо лола нест? Лолай. шояд дигар чӣ бошад? маҳтобӣ, қурбонгул, Не. ашурой. Не, это бабгел, автиномавинен. Не, номои хуб, просто прикольные имена. Не, не, талчидаги мара нома Мадина монда буда. Мадина. Дидед дар ҳақиқат ман ҳис карда будам ки ҳамин лола шояд номи интернетии ӯ бошад. Не, интернети нест, лекин Мадина ном мекунанд, сабаби ки ман 8 моҳ талчидагим, бисёр касал мешам. Баъд номи мара баъде ки 8 моҳ на ҳар таш зинда мемонад. мемондай. Барои баъд нома баъде ки шукронаи худо родом саат саломат мебурам, номи мара Алиш мекуна модарам, Лола мемонам. беҳтарин. аз ҳамон замон лола. Як кас Мадина мегӯяд? Не? Не. Ҳеҷ кас. саволи дигар.
киро дар зиндагӣ эҳтиром мекунед? дар зиндагӣ киро мақсад ки уважат мекунед? Падар, модар, ғайри онҳо ака, додарм дӯстое ҳастанд ки дар ҳақиқат барои уважат кардан дастур ҳастанд. Дӯстое ҳастанд, ки беҳад баҳурматанд. Они стоят этого, да? Конечно, ҳастанд одамое, ки уважат уважение. сабаби аз интернет рафтани шумо? Ман нарафтам иҷо. Просто аз дастае ки ман кор мекунам, ман камтар вақтам намешавад. Мешавад, просто я очень устаю. гуфта метавонед дар куҷо кор мекунед? Иксфитда кор мекунам. беҳтарин. Фитнес-клубай. Биен машқ кунем. худатон машқ мекунед? Сделаю рекламу, конечно. ошиқ шудаед ё ба шумо ошиқ шудаанд? хат честно говори. По-моему, марам ошиқ шудагим, бар марам ошиқ шудагиан. бештар кадомаш дар ҳаёти шумо ошиқ шудед, дӯст доштед ё ки шуморо дӯст доштанд? Чихаяк охи не. яъне ки шумо як ҷавон кади мисол мегардида, ӯ шуморо дӯст дошт ё ки шумо ӯя дӯст доштед? И хели? Даже не знаю. Нет, сперва ай тарафи. ҷавон. У тараф назидагиам ба ман. беҳтарин. ва саволи дигар, дили Лола аз чӣ ва ё ки бештар шикастааст? Нет, дили ман ничего не шикаст. Всё хорошо у меня. аз ягон чӣ ноумед шудаед мақсад? Не. Ман не успеваю наумед шудан. Меон ки ман фақат такия ба худо мегӯям чизе нашавад. Бо ҳамон кори ман соз мешавад, любой кор. ба ман гап партоед. Ман? Гапар. як бор бинем ки духтарон ҳам гап парта метавонанд. Наметонам. чӣ хел ки ба духтарон гап мепартанд, шумо ҳам хел як бор папроид кунед. Чак соат чанд? соат надорам. Телефон. телефон 5 ин гап дуди ё ки Гап буд. рафтем. саволи дигар, Ак мусафеда гап дадум, хай ладно. гап партофтаам наметавонистӣ. биё ман гап партам. пул дӯст доред? Не, пул маро дӯст медорам. чӣ хел пул шуморо дӯст медорад? Хай ман кор мекунам, пул худаш пеши ман омадан мегирам. яъне ки шумо гуфтан мехоҳед ки аз паси пул намедавед, пул шуморо пайдо мекунад. Не, ман надорам одати як пушти пул давидан. Хиёл мекунам ки одами пулдӯстдор бошад. Это лично моё мнение. Ба ҳар роҳ меравад. Это лично моё мнение. Хиёл мекунам одам бояд худша дӯст бидорад. беҳтарин. Меҳнат мекунам, пул худаш омадан мегирад. Лола аз чӣ метарсед? аз ҳеҷ чиз? Агар хел гирем, например, семейный гирем, хел оилавӣ, ман хиёл мекунам любой одам ами метарсад падар модар шояд даст додан қариб боша. Даст додан. Всё. Ман метарса дорам. Тамом. овозхони дӯстдоштаи шумо тоҷиконро дар назар дорам. аз сарояндаҳои тоҷик киро бештар дӯст медоред, сурӯтҳояшро гӯш мекунед? На, пидиди гуфтани будам. хориҷа рафтед? Шухдам, фаҳмидам чӣ шухи дорам. Хеле лично, чтоб бахшиш. Лично, чтоб як ҳофиза дӯстро фақат сурдоша гӯш кунам, хеле одат надорам. Махқулам. ки бештар, бачаҳо, духтарҳо? Аз занҳо Шабнами Сурайё? вале блогере ки шумо уважат мекунед, дӯст медоред, саҳнҳояш ба шумо мақбул аст кист? яъне худатон? Шухи надорам, худам чизо мақбул. Бисёр рост шабумада бехафагӣ, ман и ягон пасзанӣ нестай, на обромадагӣ именно духтарора ман бисёр чиёшна мебинам, изо мекашам. Рост шабума изо мекашам. Барои чӣ? Барое ки вақте мо блогер шудем, мо ба худо комментария ақорат илми дашном меган удалипнуя я чӣ мешидем, да? Вот стока мата, стока неприязни было к нам. А ҳозир ма аҳамият метем, мо як нағма камтар мекардем, мора номои мо вақт блогер набуде. Ҳозир як блогер меган, шармандаи ютуб будем мо. ҳамин хел мегуфтанд. Шармандаи ютуб, мо типа пас мезанем ҳамара. чун одамо кам аз тоифаи духтаро кам буданд дар интернет. Ма будем, ҷонон буд, ноз буд. Мо се кас будем. Ман медонам моро қабул накардан, лекин мо чизое ки мо кардем, ҳама чизош ба маъние, ҳама чизое ки одамо тамошо мекарданд, лекин набуд видео на ай ҷонон, на ай ноз, на ай ман хеле мо историям намекардем, видео намекардем ки ягон кас нест, мо ягон хайр кунам. Мо ҳамин кора изо мекашидем, хиёл мекардем ранги, ну это некрасиво, я считаю. А ҳозир духтарое ки блогер шудагиянд, медрои интернет ҳар кадом чизе мебахшем.
металлбан. Я это так считаю. Может быть, кто-то возле меня осуждает меня, лекин и мнение мое, хел мекн, дохтар будет хамавах, кадри худша будона, напрса, ай-бай. Я медорма, может, мышлением ранги бача, или я не знаю, какое у меня мышление. Но я фикр мекн и кори ай-бай. шумо кил дар назар доред амун кас? Конечно, аммо одамон ба филм хучон хит кадан. Ма кира гуфтестам, а из интернет метрой, блин, уже думаю, что шахта блогер уже ай-бай, там прям чувство стыда. яъне рӯи рост талаб мекарданд ки ба ман хонаву мошин де? Аки мошина хурдани, ширини, шоколад. И гапа намегум ки что я каса паз бзан. Ма гапа мегум камтар дохтаро ақлтона кор фармонен. Бе иам никто ничего хорошего о вас не говорит, но хотя бы хутун, ай тарафи хуп хутун, ничего не тем. Что-то просить, это ма лично считаю ки ай-бай. Дасте по дори сахати, аму кора хадат харакат заработай. Бахшиш кариба корад мекард. Анҷас гудо конед. маълум мешавад ки ҳамин чиз ҷаҳли шуморо бештар кардааст. Дидеду настроениятон парид? Конечно, парид барои ки мегӯм ку карки мо сар кардем ҳами касба ай мо сар шид ками кор. Ай блогера ҳами Ноз, Ҷонон, Лола се шарманда YouTube мегуфтанд мора. Мо ҳами кора сар кардем, мо барнома мекардем. Мо сум вкладывать мекардем, ҳаму барномаро месохтем. Ки вот создать так сделать, чтобы удам да интересно шав, бозёи интересно мегзарондем. Но нас не любили. Мора шумбини мекадан, мора харивай мекадан. Хада бирно медан, мемадан сурат мегифтан. Я сурат бигирим, матра фақат да интернет бибинам. Но по комментариям бисёр одам, аз даже вот аз чи меган, ну с России. Бале муҳоҷиро мегиранд? Да, муҳоҷиро даже моравқа недолюбливали. Но ҳозира духтаро ки бромадестан открывают страницу, ну, Инстаграм да мекушоян, блогер меган хушона бад начинают вести себя так, и на мефурам, и на нес хайр кнахи. Хайр о дай да меша ки инвалидай нуждается в этом, а то, что ты мекни, махел меким кори айбай. ин андешаи озоди Лолабону буд ки дар барнома мо шунидем. дӯстони азиз, то ҷои шумо шоҳид будед ба 10 саволи конвертии мо посух гардонанд, агарчи якташро сӯзонанд, вале бо илова бар ин 10 саволи каротикии моро Лолабону ҳозирҷавобӣ карда посух гуфтанд. шумо аз барномаи мо боз чиро донистан мехостед? ва илова саволе буд ки дар миёни ҳамин саволҳо мо ба шумо надодем ва он беҷавоб монд ва худатон метавонед ки ба он ҷавоб гардонед. Не, ҳама саволотон интересные, прикольные будан. Бахшиш то, что ма хеала раш гап мезанам тоҷики рси, просто ма да яхе гапо хеле, ну, то вспомню дер мешава, дар барноматон дроз мешава. Амда ма ала раш гап мезанам. Ещё вот есть сабаб ҳаст, чи ба ма хе гап мезанам, мара падарам татарай. Бисёр комментариёро ма дафъа хонда будам ки те забони тоҷики хита гап зан, хушу гап зан. Мара падарам татарай, ма ба ҳами хотир, у меня с таҷикском чуть-чуть аларашай, баро ки да хонаи мо, да оилаи мо падари ма фақат русӣ гап мезана. Ягон гапш буд тоҷикӣ. Модари ма худ тоҷикӣ гап мезад. Модари марам тоза тоҷик нест, потому что у неё корни идут в Турцию. Барои ҳамин ма предельно ҳаракат мекунам тоҷикӣ гап занам. Хай тоҷикӣ мам ха кӯчагиай. Ба ма да Россия калон шудагим. Ма аз синфи ҳафтумин омадагим Тоҷикистон. Ну, у меня как-то вот так. яъне кӯдакии шумо пурра дар Москва? Узбекистонда то 3 солаги мама да Узбекистон калон шудагим, баъд уже Челябинск, Урал. ташаккур. дӯстони азиз, ин буд барномаи чеҳраи Инстаграм ва меҳмони мо буданд блогери шинохта, оне ки ҳамеша дар интернет моро шод мекард бо барномаҳои ҷолиби худ. имрӯз меҳмони барномаи мо гашт. як ҷаҳон ташаккур мегӯем, сипос мегӯем ки шумо даъвати моро пазируфта меҳмони мо шудед. Раҳмати калон ба шуморам. Ма ҳеҷ кара хафа кардан набудум, агар ягон гапи ма охирда сахт расида боша. Просто и чисто мнение духтарнаи ма буд. Ба ҳама желаю счастья. Ба ҳама мехоҳам ба ҳама одам ба ҳама орзуҳошон раса. худо ба ҳама орзуи шуморо бирасона, хунагиётона нигаҳбон боша. ташаккур Лолабону. мо изҳори миннатдории худро ба кулли тамошобинони худ мерасонем ки моро аз роҳҳои дуру аз минтақаҳои дигар давлатҳои дунё моро тамошо мекунед, моро дастгирӣ мекунед. як ҷаҳон ташаккур. хайр. муҳоҷирони азиз, агар айни ҳол моро тамошо доред, мо ба шумо тавсияи хуб дорем. аҳамият дода бошед, мо муддати дароз аст ки як ширкатро ба шумо тавсия медем. ширкати Баха метавонад ки барои документҳои шуморо тахт намудан шуморо ба граница бурда бо сари баланд ба ҷоятон баргардонад. пас бемалол метавонед ки ба Баха муроҷиат кунед. бисёр ҳам ширкати боваринок аст. Марҳамат, ширкати боваринок, ширкати Баха.